дар дораи таҷлили ҷашни муқаддаси мӯътабари 31-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонии созандагӣ дар қисмати роҳи сатҳи байналмилалии Кӯлоб, Дарвоз, Хоруққулма дар мавзеи Ёгейт, Ширговади ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нахустин нақби мошингузар дар ин масир мавриди истифода қарор дода мешавад. Мавриди қайд аст ки 27 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қисмати шоҳраҳои Кӯлоб, Хоруқ, Хулмачин аз деҳаи Ёгейт то маркази ноҳияи Дарвозро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бунёди нақби мошингузар дар қисмати 26 километраи ин ҷода ба нақша гирифта шуда бунёдаш оғоз гардид. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти муҳими вилоят аз моҳи июни соли 2021 шурӯъ шуда аз ҷониби корпоратсияи хитоӣ оид ба сохтмони роҳҳо ва кӯпрукҳо China Road дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи як соли охир ҷавобгӯ ба талаботи роҳсозони сатҳи ҷаҳонӣ ба итмом расида корҳои рангуборкунӣ дар дохили нақби мошингузар идома дорад. дарозии нақби мазкур 354 метрро ташкил дода бо харҷи 7 миллиону 384 ҳазор доллари амрикоӣ маблағгузорӣ гардид ки алон корҳои ороишдеҳӣ дар дохили нақб бо суръати сифати баланд идома дорад. мавриди зикри хос аст ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асоси қисмати мушкилгузари роҳи байналмилалӣ аз маркази ноҳияи Дарвоз то даромадгоҳи ноҳияи Рӯшон ки 107 километрро ташкил медиҳад гузошта буданд. дар ҳузури намояндагони расмии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд оғоз гардид, зеро ин роҳи сатҳи байналмилалӣ ки Тоҷикистонро ба кишвари бузурги ҷаҳон чӣ мепайвандад чун муҳаррики таконбахши иқтисоди миллӣ ба ҳисоб рафта идомаи сохтмони шоҳраҳои бузурги Абрешимро ташкил медиҳад ки бо ҷонбозиҳои беназири роҳбарияти созандаву ободкори меҳан муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ бо дарёфти сармоя марҳила ба марҳила таҷдиду навсозиашро ҷавобгӯ ба талаботи замон татбиқ намуда истодааст. бовар кунед хеле роҳа тасаввур кардан намешавад ки хеле роҳо нақд шудагӣ мардум ҳама хурсанд ҳозир аз пештар агар дар 2 соат то маркази раён ягон кас ягон эҳтиёҷ дошт меомад ҳозир пагаи қатъӣ меояд ба соатҳои 10-11 гашта меравад. бисёр роҳҳо хуб, рафтумад хуб, хароҷоти бензинам кам, таъмир мошино агар ки як бор таъмир кунӣ 1 сол 2 сол ҳамун таъмир қатъӣ мегардид. бисёр роҳҳо наз хуб. зимни ҷаласаи навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон сурат гирифт, баробарияти вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дастури супориш дода шуд ки корҳои таҷдиду навсозиро дар роҳи мошингари Дарвоз, Ванҷ, Сарҳади Рӯшон дар кӯтоҳтарин фурсат идома бахшанд. маҳз ҳамин ҳидоятҳои роҳбарияти давлату миллат аст ки гурӯҳи кори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии вазири нақлиёти мамлакат Азим Иброҳим ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташриф оварда дар километри 37 ҷода ки ба деҳаи Ҷорф рост меояд ба корҳои сохтмонии шаҳраки роҳсозон ва мавзее ки бунёди нақб бо дарозии 3 км 400 метр ба нақша гирифта шудааст шурӯъ ба кор намуданд. бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар роҳи душворгузари Дарвоз Ванҷ оғоз гардид. чуноне ки шумо мебинед дар ин мавзеъ айни ҳол корҳои тахту ҳамворкунӣ барои васлу насби техникаву таҷҳизоти роҳсозӣ идома дошта дар ин мавзеъ бунёди нақби калонтарин бо дарозии 3400 сохта мешавад ки ин имкон медиҳад ки рафтомад дар ин масир боз ҳам беҳтар гардад. дар ин қисмати роҳ ки ҳайати меҳмононро раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонобод Алишер Худойбердӣ ҳамроҳӣ намуданд, зимни суҳбат бо директори генералии намояндагии корпоратсияи хитоӣ оид ба сохтмони роҳҳо ва кӯпрукҳои China Road Ли Ҷон Ви зикр дошт ки дар татбиқи як қатор пурӯҷаҳои ҷумҳурӣ таҷрибаи зиёди корӣ дорад ва дар таҷдиду навсозӣ аз худ ҳиссаи бориз мегузорад. иттилоъ дода шуд ки бо бунёд шудани пойгоҳи моддии техникӣ дар 4 қисмати роҳ корҳо дар ин масир ки орзуи деринтизори бошандагони бомби ҷаҳон аст суръати сифати баланд хоҳад бахшид. раиси вилоят ва вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбарияти лоиҳаро дастур доданд ки зимни анҷом бахшидани корҳои таҷдиду навсозии ҷодаи сатҳи байналмилалӣ ба сифати корҳои анҷомдодашуда диққати аввалин дараҷа диҳанд то ки шоҳроҳи ростнамудаи пешвои тоҷикони ҷавон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон садсолаҳо ба сокинони вилоят хизмати бенуқсон расонад. иттилоъ дода шуд ки дар ин масир 16 пули хурду бузург, 5 адад иншоди зидди тармавӣ, 153 қобури опартов ва 2 нақб, яке бо дарозии 3 км 400 метр ва дуюм бо дарозии 1 км 600 метр дар роҳи байналмилалӣ бунёд мешавад ки дар натиҷа 17 километр ҷода кӯтоҳу бехатар хоҳад гардид. зикр шуд ки интихоб шудани деҳаи Ҷорфи ноҳияи Дарвоз барои шаҳраки сохтмончон ба хотири он аст ки роҳсозон тавонанд корҳои нақбканиро аз дили кӯҳҳои сарбаланд аз ду тараф идома бахшида суръати корҳои бунёдиро тезонанд.
这个项目啊，就是中国政府救援的项目，所以我们 лоҳия дар чаҳорчӯбаи кӯмаки бебозгашти ҷумҳурии халқии Хитой таҷдид мешавад ва мо барои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки моро ҳамчун қудратчии лоҳия интихоб шудемо ташаккури худро баён менамоем ва кӯшиш мекунем ки лоҳия дар сатҳи баланд таҷдид шавад. Айни замон мо дар қитъаи 37-уми лоҳия қарор дорем. Дар ин қитъа корҳои сохтмонӣ сар мешавад, базаи сеюми мо дар инҷо ҷойгир мешавад ва дар оянда нақша ҳаст ки боз дар ду ҷои дигар база кунем. ҳозир дар он ҷо низ корҳо оҳиста ба нақша гирифта шуданд. Айни замон мо аз ҷумҳурии халқии Хитой ду партияи таҷҳизот харидорӣ намудаем ва таҷҳизотамон ба нақша гирифтаем ки дар муддати 2 моҳ бояд ба Тоҷикистон сафарбар карда шаванд. ҳамон вақте ки таҷҳизот ҳамааш омаду ба Тоҷикистон расид, корҳои сохтмонӣ ҳаматарафа сар мешавад. Дар ҳамин қитъа 20 таҷҳизот ҳаст. аз дарвоз мо 30 таҷҳизоти дигарро сафарбар мекунем. аз Хитой ба нақша гирифтаем то 200 таҷҳизот харидорӣ намоем. дарозии роҳ 93 километр, паҳноии роҳ 10 метр мешавад. дар ин лоҳия 2 туннел, яктоаш 3-4, дигараш 1-7. қитъа беҳад қитъаи душвор ҳаст, лекин ба ин душвориҳо нигоҳ накарда мо ҳаматарафа кӯшиш мекунем ки роҳ дар сатҳи баланд ба истифода бурда шавад. 我们会马上调过来啊，前期呢会有50台套，我们国内又订了200台套。 ضمن صحبت آزاد و آشکارای رهبرت ولایت با گروه کاری حکومت جمهوری تاجیکستان و رهبرت شرکت ابراز نمود که تنها 10% متخصصان چینایی و 80% ساکنان شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان به کار تامین میشوند. گفته شد که در هدف تطبیق لایحه امکان می‌دهد که بیش از 1000 نفر ساکنان محلی در شکست ریخت راه مذکور صاحب جای کار و معاش بلند شوند. از جریان کارهای ساختمانی در شهرک راهسازان عیان است که دستور سپارش‌های رهبرت دولت حکومت کشور و نمایندگان شرکت ساختمانی راه و کوپرک‌ها سرمشق کاری هم‌روزه خود قرار داده برای انجام با صفت کارهای راهسازی و تطبیق با موافقت لایحه از خود مسئولیت بلند را ظاهر می‌نمایند. این زمان انتقال تکنیک و تجهیزات راهسازی را به محل ساختمان انتقال داده شده. کارها در این مسیر به طور شبانه‌روزی ادامه دارد. نمایندگان شرکت تاکید داشتند که روزهای نزدیک 200 تکنیک معاصر را که با مبلغ 10 میلیون دلار از چین خریداری کرده است به موضع ساختمان در 4 سمت دسترس می‌نماید. از نوع صحبت با راهسازان ذکر شد که این قسمت مشکل‌گذار راه منسوب می‌یابد که امروزها به ذمه راهسازان وطنی و خارجی واگذار شده است، لیکن به این نگاه نکرده تجربه کاری راهسازان این شرکت ثابت می‌سازند که در این مسیر با مسئولیت بلند فعالیت برده یک جدای تخت و هموار و زمانوی را به ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان هدیه خواهند کرد. بعد شناسایی هیئت کاری حکومت جمهوری تاجیکستان در موضع سرخسنگاب ناحیه ونج که شهرک دیگری راهسازان ساخته می‌شود دیدن کردند. این زمان از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ونج ولایت مختار کوهستان بدخشان در همشفت دریای بیقرار ونجاب 2 هکتار زمین برای پایگاه چهارم شرکت جدا شده. راهسازان روزهای نزدیک شرایط کاری را برای متخصصان لایحه‌کشان و کارمندان و محدثان فراهم می‌سازند. تاکید شد که انتقال تکنیک برای هموار نمودن پایگاه شرکت از امروز سر کرده ادامه می‌یابد. رهبرت ولایت میرزاآباد علیشیر خدایبردی تاکید نمود که هر مشکلی که صد راه راهسازان می‌گردد در کوتاه‌ترین فرصت حل و فصل خواهند شد و برای سرعت بخشیدن کارهای راهسازی سری وقت مساعدت می‌نماید. چنین روند سازندگی در پرتو عملی نمودن یکی از هدف‌های مهم استراتژی رشد اقتصادی و اجتماعی از بنبست کمیونیکاسیونی برآوردن مملکت از جمله در ولایت مختار کوهستان بدخشان تکانی جدی می‌بخشد.